тарки саҳна кардани яке аз репсарои машҳури Тоҷикистон Шаҳбоз Шарипов, яъне бо лақаби Шон МС, инро ҳамаи мо ва шумо мешиносем. дӯстони азиз, дар зери навор лайк гузорен, то ки дигарро ҳам аз ин навор бохабар шаванд. ҳазрат, мо намехост дар фирқати мухлисо маслиҳат кем консерт админид реп админид билети мара тайёр ки ҳазрат. ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарон ва хоҳароне ки моро дар шабакаи Корвони Умр тамошо мекунед ва шабакаи мо хуш омадед. шояд бисёре шумо фикр кунед ки чаро чунин монтаж кардӣ, фотографияро омода кардӣ. бале, ба он мақсаде ки дигарро ҳам бинанд, дигарро ҳам огоҳ шаванд. худованд имрӯз ба қалби акаи Шаҳбоз як чизеро ҷо кард ки тарки ана ҳамин саҳна кард, тарки сурудхонию репсароӣ кард. имрӯз худованд ҳидояташ намуд, рӯ ба сӯи Аллоҳ кард, яъне зиёрати хонаи Каъба мекунад иншоаллоҳ. ин як хушхабар бар ҳама блогерон шуд ва вақте ки дохили ютуб шудем, дар ҳамин бора бисёр наворҳо буданд. хостем фикр ва ақидаи худмона каме маълумот диҳем. мошааллоҳ ки бародармон, яъне акаи Шаҳбоз ин корро, ин интихобро карданд бо ҳамроҳи ки инро ки ба ин мақсад расонид, инро ки мақсад бисёр даъват кард, қори Салоҳ. инро ҳарае ки мо мешиносем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Халос иншоаллоҳ ки ба спорт равон ку ба хости Аллоҳ. Фақат ин кори мо ба хотири Аллоҳ ай, на ба хотире ки мардам бифаҳманд, на ба хотире ки мардам бигӯянд ки мо шуморо бурдем. Ба хотири Аллоҳ аст ва ба хотире ки ҷалб кунанда то ин ки мардам ки яъне ёр рафиқоте ки дар ҳамин саҳна ба мисли худат ҳастанд, шояд ки барои ҳамонҳо ибрат шавад, сабаби ҳамин хайр шавад ки ҳамонҳоро бас кунанд. пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармояд ки ман далла ала хайрин фалаҳу аҷру мисла фаъили. ҳар инсоне ки барои як кори хайр далолатӣ кунад, дар номаи аъмоли ӯ аҷр савоб навишта мешавад, чунон ки ӯ шахс ӯро анҷом додааст. яъне хиёл мекунем ки он бародаре ки қатъи шумо буд, бигем бо ҳамроҳи шумо дар он саҳна буд, ай дунё гузашт. яъне мо шуморо амрӯза аз рӯзҳо мегзарем, ба он хотир некӣ бимонад ҷовидон иншоаллоҳ.